алайкум мардуми тоҷик ва моро тамошо мекунед. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба канали Саид Толибов. Имрӯз 16 январи соли 2024 бародари азиз, имрӯз ҳам эфир сар додем. Нархи билетҳоро шумода гап занем. Дар моҳи январ бародари азиз билетҳо арзон шидагиай. Хушхабари имрӯз ҳамин аст. Москва, Москва, Куло, Хуҷанд ҳамаш систаи часпидесай. Бародари азиз, билетҳо арзон шидаги астай. Нафар фироз иштирок карда марама саволотуна тен. Билет дар кор бошад, нависен дар ҳамин комментария эфир. Ай куҷо ба куҷо шумода билет дар корай, кадом числода дар корай. Мо ҳозир дар прямой эфир ҳастем бародаро, шумода ҷавоб мегардонем. Ва нагуфта соатҳои кори мо авиакасаи мо аз соати 7 саҳар ба вақти Москва то соати 11 шав кор мекунем ба вақти Москва. Ҳар рӯз кор мекунем бародаро, шанбе бозор, хулас 7 рӯз дар як ҳафта кор. Нафаре ки айни ҳол дар эфир ҳама саволотуна тен вобаста ба билет бошад, бо нақдсар мешавад, марҳамат кунем бародари азиз. Дуроен дастгирӣ кунен эфиромона. Ва бародаре ки медуроен тамошо мекунед, ҳама шумо хоҳиш мекунем ҳамин эфира дастгирӣ кунем. Бародаро ягонаги лайкотонам бигзорен. Дастгирӣ мешавад барои сайти мо, канали мо. Ва дуроен суҳбат мекунем. Нафаре ки ай мо билет гирифтагӣ ҳастанд, нафаре ки моро мешиносанд бародаро ва нафаре ки мақсад бори аввал медуроянд. Мо авиакасса дорем, ба тамоми рӯи дунё билети ҳавопаймо дорем. номерои ватсапмон дар рӯи экран. Гирен, истифода барен аями хизматрасонӣ. хулас электронни билет ҳай бародаро, ба любой ҷо билет мегирем, ба пули сомонӣ ё ба пули рубл. Нархи навои билет арзон шидагиай. ҳозир мақсад шанси хуб аст барои нафарои ки ай Москва мераванд, Тоҷикистон. ҳозир ҳамин моҳи январда хеле арзон шидагиай. Як баробар нархи билет арзон шидагиай бародари азиз. Эфирмон беҳад имрӯз маззаш нест, бисёр часпидистай. Хай ҳамихе давом метем эфирмона 1 соат. Бародаре ки медуроен марама саволотуна тиен ва суҳбат кунем. нархи навои билета шумода гап занем дар прямои эфир. хушомадем бародаро, касое ки нав дуромадестен, хушомадем. нархи навои билет арзон шидагиай бародари азиз. 15200 рубл 21 январ. Ай ҳама варианти арзон. Билета бинед 15000 шидагиай бародаро. 15200 21-22 мақсад метонем шумода билет бигирем дар ҳамин моҳи январ. Москва, Душанберо дар назар дорем. Каседа ки дигар ҷо дар корай, марҳамат дар ҳамин эфир нависем бародаро, ё ки дар ватсапмон. номерои ватсап дар ҳамин рӯи экрана. Нафароида ки дигар ҷо дар корай, марҳамат кунед нависен. Куло бошад, Бохтар бошад, Хуҷанд бошад, мебинем ҳама ҷоша. 15000 ам бародаро метонем билет бигирем. 21-да метонем, 22-да метонем ва 23-дам ҳаст ҳамин нарх. 24, хоб 25, 26 январ, 27-ам то 27 январа 15000 рубл. марҳамат ҳамин шаб ҳамин нафарои ки ҳозир моро тамошо доранд ё ки касе ки ҳамин шаб билет мегирад 15000 рубли бародари азиз метонем бигирем. тон числоҳоша гап задам.
нархи наво маъқул бошад дар ватсапмон нависем. билетҳои тоҷикистон рафтан камтар не як баробар арзон шидаги ана билетҳое ки ёзи мебиёен айди душанбе иса бо бардоро нархаш хестеса рӯз то рӯз нархи билет касе ки аз тоҷикистон мебиёяд барои ҳаму агар ки омаданӣ бошед барвақттар билетотона бигиред монем бардоро бо қимат меша билет таи 30,000 меравад 30,000 боло мешавад ози арзонтара касе ки омаданӣ ба моҳои марта бошад феврал бошад масалан метавонед билетотона пешакӣ бигиред бардоро вақти гармиё кишид бо қимат мешавад сезон мешавад хай чиза ка ҳамат медонӣ нафарое ки мераванд мебиёянд ин чизҳоро аллакай медонанд. хуб саволотона нависем бардоро дар ҳамаи эфир 1 соат эфир даҳем эфири гузаштамон 1 ҳафта шид бардоро 1 ҳафта пеш эфир карда будем ина бо хай эфир сар додем бардоро хай суҳбат кардем мақсад бинанд гап занем нархи навора хуб хуш омадед нафарое ки нав эфир медуроем бардоро хуш омадед авиакас аст касе ки билет дар кор бошад нависед дар ҳамаи ватсапмон бардори азиз билетҳои омадан намози шумо да гап мезанам касе ки ай душанбе Москва мебиёяд 15700 рублей числоош ай 21 сар мешавад 22 23 24 так то 23 январа 15700 рубл ҳам вариантҳои арзонаш моҳи январ да касе ки душанбе Москва омадания антошам ҳозир агар ки касе ки гирифтанӣ бошад марамад дар ҳамаи ватсапмон нависем бардоро ҳозир арзонай касе ки мебиёяд баъд қимат мешавад бо билет 20000 мешавад 25000 таи 30000 рубл да меравад хуб нафарое ки нав дуромадем бардоро билетҳои Айросия ҳамин тарафи тоҷикистон рафтан ҳамин почти ҳама шаҳрош арзон шидагиай хеле арзон шидагиай казан ба хуҷанда 10000 рубл шидагиай Москва душанбе 15000 рубл хуб хай касе да ки дигар ҷо дар кора клубу хуҷанди дигар ҷо бошад дар ҳамаи эфир нависен ози мо мебинем шумо да гап мезанем ба любой ҷо билет ҳастай бардоро на танҳо ҳамин Москва душанбе ё ки клуб Москва Қазоқистон аст Узбекистон Армения дигар ҷо Озарбойҷон Қирғизистон бо Европа Дубай мерем ки ҷое ки мерем мақсад билети ҳавопаймоша метавонем шумо да гирифта тием билетҳои поезд чиз автобус ҳами дохили шаҳрҳои Россия ҳастай бардоро дорем касе да ки поезд дар кора ина марамад поездам ҳаст автобусам ҳаст фақат поезд нестай за граница надорем билетоша бардоро
ҳоз як вазъияти хуб шидагия, ҳам рафтан арзона, ҳам омадан бардору. Ҳардаш як рафтестай. ҳозе ҳам мерад камтар, баъд ами биромадани февралда қимат мешавад. Биромадани январда бахшиш. январ мебурояд, феврал медурояд, аллакай билет бо қимат мешавад. бамхи ососта бо тарафи гармиё рафтан гирад, бо айда бо қимат мешавад. ҳам таи 30,000 34,000 мешавад баъд нархи билет. мақсад ки ҳамин моҳи январ варианти нағзай ҳози барои омадану рафтан. Алҳамдулиллаҳ. марҳамат кунем бардора, саволотон бошад нависанд. акай довуҷон, то охири моҳ ҳамин варианти арзон Москва Душанбе 15,000 рубл. агар варианти ҳам арзонша шумо дар назар дошта бошем 15,000 рубл мешавад. феврал 20 Москва Ташкент чанд сума? боз мебинем як дақиқа. хоб Москва Ташкент 20 феврал. Шерали Зокиров. боз як дақиқа мебинем ака. вариантҳои бебагаж моҳи февралда хоб 7300 рублей мешавад бебагаж. акай Шерали, агар ҳаминҷа тамошо кардиса бошен 7300 рубл Москва Ташкент мешавад. марҳамат бардоро, билетҳо арзон шидагия, рафтан омадан дар ҳамин моҳи январ варианти хуб аёзи, шанси хуб, касе ки ё меравад ё мебиёяд. билети Москва Душанбе 15,000 рубл рафтан, Душанбе Москва омадан 15,700. ин нарх ҳамин рӯза дахл дорад бардоро, тааллуқ дорад. то пагара бо нарх метавонад дига шавад. нархи билет масалан ҳар соат метавонад бозӣ кардан гирад.
айни ҳол ҳозир мо дар ҳамин эфирем, ҳамин хел нархҳои бардору мумкин ки мо эфира ҷанбаст кунем 1 соат пас нархҳо метавонад дига шавад, ё арзон шавад ё бо қимат шавад. инҷа ду вариант мемонад, ё арзон шидан ё қимат. арзонам метавонад бишавад нархи билет. хоб бародарои азиз, эфирмон бениҳоят бисёри бад часпиде сари рӯз. Так ягон 15 минути дига эфир кунем, баъд ҷанбастш кунем бародаро. Эфир имрӯз часпиде сай намешавад чӣ карда. Нафаре ки ҳамиҷа бошен, хай шумо нависен, саволотонда оз ҷавоб мегардонем, баъд ҷанбастш мекунем. Як 15 минути дига дар эфирем. хоб ина ҳаракат кунем. хуш омадем бародарои азиз. марҳамат кунед, авиакасса ҳастай, ба тамоми рӯи дунё билет дорем. хоб
Бардори азиз, хай эфира ҷамъбаст мекунем. Саволо нашид имрӯз камтар, эфирмон часпид. Суҳбат кардарам нашид. Ва каседе ки билет дар кураи марамад номеро дар рӯи экран ҳозир муроҷиат кунем. Мо эфира ҷамъбаст мекунем. Насиб кардагӣ бошад дар рӯзҳои наздик як ду рӯзада бо эфир сар метем. Дуруен саволотон бошад, марамад саволотон атиен. Дар прямой эфир бо суҳбат мекунем. Авиакасаи толиб буфасай зиёда 4 сол мешад дар ҳамин самт фаъолият кардесем. Ба дили пур метавонем билет харидорӣ кунем. Касе ки меҳмон астай мақсад моро намешиноса бори аввале. Ба дили пур билет гирем бардоро. Билетҳои шуморо ман хидмат форид мекунам. Мақсад ба боварӣ метавонед муроҷиат кунед. Боқӣ саломат бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То эфирҳои оянда.